Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Имрӯз дарси 12-уми мо. Савол: ин 28 ҳарф ба чанд гурӯҳ тақсим мешавад? Ба ду гурӯҳ: истеъло ва истифола. Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хе алиф забар ха, нун забар на, коф бо мим пеш кум, ха на кум. Хе бо ё забар хай, нун забар на, коф бо мим пеш кум, хай на кум. Хе бо ё зер хи, нун забар на, коф бо мим пеш кум, хи на кум. Хе бо забар хав, нун забар на, коф бо мим пеш кум, хав на кум. Хе бо вов пеш хув, нун забар на, коф бо мим пеш кум, хув на кум. Дол алиф забар да, нун забар на, коф бо мим пеш кум, да на кум. Дол бо ё забар дай, нун забар на, коф бо мим пеш кум, дай на кум. Дол бо ё зер ди, нун забар на, коф бо мим пеш кум, ди на кум. Дол бо забар дав, нун забар на, коф бо мим пеш кум, дав на кум. Де бо вов пеш дув, нун забар на, коф бо мим пеш кум, дув на кум. Зол алиф забар за, нун забар на, коф бо мим пеш кум, за на кум. Зол бо забар зай, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зай на кум. Зол бо ё зер зи, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зи на кум. Зол бо забар зав, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зав на кум. Зол бо вов пеш зув, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зув на кум. Ре алиф забар ра, нун забар на, коф бо мим пеш кум, ра на кум. Ре бо забар рай, нун забар на, коф бо мим пеш кум, рай на кум. Ре бо зер ри, нун забар на, коф бо мим пеш кум, ри на кум. Ре бо забар рав, нун забар на, коф бо мим пеш кум, рав на кум. Ре бо пеш рув, нун забар на, коф бо мим пеш кум, рув на кум. Зе алиф забар за, нун забар на, коф бо мим пеш кум, за на кум. Зе алиф зе бо забар зай, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зай на кум. Зе бо ё зер зи, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зи на кум. Зе бо ё зе бо вов забар зав, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зав на кум. Зе бо пеш зув, нун забар на, коф бо мим пеш кум, зув на кум. Ин дарс камтар бисёр панҷхатӣ мехонем. Аллоҳ нигаҳбон ҳар яки мову шуморо.